Анседоми амҷа 600 шофер, онер операторо, якта шофера хатош куда страдат мекунад. Тракошон бодаш нест ме, виншилд крак шудагӣ ме, кимчеш кимчи ме, ҳайкада гашта мегирам. Тракови компания ба safety rating именно калон чиза решат мекунад. Ҳозир ахудамоя одамомо мана именно Самарқандиё, Тошкент ва Янакс именно Самарқандиё, масалан Султан Транс ҳаст, UZV ҳаст, Мир Транс ҳаст. Бо ҳамин бошо мекаги калон компания ҳаст. Ино ҳамошон мана бок, анимон бок. Ҳамошона гросошон нақс. Чуа чунки ино safety rating якимаш контрол мекунанд. Тракови компания ба safety rating именно калон чиза решат мекунад. Мөлё диспетчер гутела мекунад. Не, диспетчер ҳазор ҳаракат кунад, брокерҳои нағза ёбад, линияи нағза меёбад ки safety rating from дарафт мешуд. Живай боро икта намешуд. Боро намитият. Мөлё шофера ҳамин чиз ба внимание обращать намекунанд. Барои ҳамон ма ин компаниё ҳамон ба яраша чарҷоя мемонанд. Duty inspection ба даромад ми violation гисас именно хатои шофер ки бефарқ шоферо бефарқ owner операторо ҳам ҷуда меёд. Тракошон бодаш нест ме, виншилд крак шудагӣ ме, кимчеш кимчи ме, ҳайкада гашта мегирам. Ин хараҷот накунам, хонаро ҳам мекунам гуфта. Дан полицейский медара вейстейшн мекашад, давай inspection як букет violation метиҳад. Компания аҷӯи нест safety rating анон момент гум мекунад, бор кита намешуд. Якта шофера хато шукта, масалан ин компания бо то 300 трако ҳаст, 400, Султан маши 700 ми 600 тракаш. Анседоми амҷа 600 шофер, онер операторо, якта шофера хато шукта страдат мекунад. Ҳамон ба ина пешикта набарос чӣ мекунад, ино чарҷ мемонанд. Бефарқ ай кеси ме, мана ту ба чарҷ, чтобы дюйм сира бо урок шавад гуфта. Мӯли шоферо, онер операторо намефаҳманд ин чиза. Ҷуда персонали мегиранд, хаёлашон ча вай чарҷо ката ино боиштен. Чуқуртар илм кунанда барои чӣ будагиша? Ма масалан Daily Bog аккаунтам ҳаст вай ба Instagram ба именно вай ба анамин гросои монстагем ва комментариё ба баъзошон дар онда менисанд. Чарҷотунам реклама кунед. Ака гап нест. Чиқе чарҷумон нафорисаст. Проед прямой гап мезанем, асадун мефаҳмонем. Ана. Наму бро. Ишки наменесад. Фақат комментарий ба шуд. Якта подкаст эпизод ба ҷевзан дакурда. Анамин зори дияндаки. Зори мешуд. Якта тета ишта. Заодно ин чиба плюс мешуд. Ман ойлам чи ин good point. Чунки якта одама мнениеш бе ягалкас дар онда мөрөд када. Якта коммент онда о мөгөд ин значит компания. Топотори ганда будас, ӯрө будас. Подкаст ба агар ҳамон чиза ҳама дидатонад агар реально коринаш бе илдизаш ба мөрөд мөгөд.